ҷасади Шоира Ҷобирова, сокини 22 солаи шаҳри Душанбе, ки дар қатли ӯ лейтенанти калон Иван Шербаков, афсари пойгоҳи 201-уми Русия гумонбар аст, рӯзи 11 ноябр ба наздиконаш супурда шуд. намояндагони сархона дар суҳбат бо хабарнигорони Озодӣ гуфтанд, ки дар бадани Ҷобирова изилату кубро мушоҳида карданд, вале то ҳол натиҷаи ташхиси тибби додгоҳи ҷасади ин зани 22 сола эълон нашуда, сабабҳои маргаш низ маълум нест. наздикони Шоира Ҷобирова ҷасади ӯро субҳи чоршанбе аз бинои бемористони низомии Вазорати дифои Тоҷикистон воқеъ дар маҳаллаи 46-уми пойтахт дастрас карда ва гуфтанд, ки маросими ба хоксупориаш имрӯз дар деҳаи Кампирқаллаи ноҳияи Рӯдакӣ баргузор мешавад. онҳо мегӯянд, ки Шоира ҳамроҳи падару модараш дар маҳаллаи 102-юми пойтахт дар хона иҷора мезист ва деҳаи Кампирқалла зодгоҳи ӯст ва ҳамаи хешовандонаш дар ҳамин ҷо қарор доранд. дар ҳамин лон Сироҷиддин Аслов, вазири умури хориҷии Тоҷикистон, аз Русия талаб кардааст, ки қатли Шоира Ҷобирова, ҷавонзани 22 солаи тоҷик, дар қаламрави пойгоҳи низомии 201 ки дар Душанбе воқеъбинона таҳқиқ шавад. тавре аз Вазорати умури хориҷии Тоҷикистон иттилоъ доданд. Сироҷиддин Аслов рӯзи 10 ноябр дар мулоқот бо Игор Лякин Фролов, сафири Русия дар Тоҷикистон, аз қатли Шоира Ҷобирова дар ҳудуди пойгоҳи низомии Русия дар шаҳри Душанбе изҳори нигаронӣ карда, таъкид намуд, ки ҳодисаи рӯдода ба рӯҳияи дӯстии анъанавӣ ва шарикии стратегӣ байни ду кишвари мо ҷавобгӯ намебошад. манба мегӯяд, дар анҷоми вохӯрӣ ба сафири Русия ёддошти Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон супорида шуд, ки дар он ҷо аз ҷумла омадааст: ҷониби Тоҷикистон аз ҷониби Русия талаб менамояд, то ба ҳодисаи рӯдода ба ой воқеъбинонаи дода ҷиҳати роҳ надодан барои такрор шудани чунин рафторҳо аз тарафи хизматчиёни ҳарбии пойгоҳи низомии Русия дар Тоҷикистон тадбирҳои зарурӣ андешида шаванд.